ба роҳ мондани марказҳои касбомӯзӣ ва мусоидат ба омӯзиши занону бонувон аз тадбирҳои муҳими ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад, ки дар тамоми минтақаҳои кишвар роҳандозӣ мегардад. дар шаҳри Турсунзода низ бо ташаббуси роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ маркази касбомӯзӣ фаъолият менамояд, ки дар баробари бо ҷои кори доимӣ таъмин намудани занону бонувони хонашин зиёда аз 100 нафарро ба касбомӯзӣ фаро мегирад. дар марказ имрӯз 15 нафар ҳунармандони мухталиф кори фаъолият мебаранд. як сола бо тариқи шартнома кор мекунанд. дар марказ тамоме ки имрӯз барномаи таълимӣ ки маркази калонсолон талаб дорад бо роҳ монда шудааст. тамоми дастгоҳу таҷҳизоту таҷҳизонда шудааст. дар марказ айни хол 15 намуд ҳунарҳои мардумӣ ба касбомӯзон ба роҳ монда шудааст. касбомӯзон айни хол аз соли 2018 200 нафар бо тариқи барномавӣ ба касб фаро гирифта шуд. طولی 3 ماه است که من در اینجا برای کسب آموزی به درس دستگاه اشتراک میکنم. چخیلی که ما میدانیم اساسگذار صلح و وحدت ملی محترم پیشوای ملت امام علی رحمان سال 2018 را سال رشد سیاحی و هنرهای مردمی اعلان نمودند. تاجیکستانیان را با هنرهای ملی خود تمام جهانیان میشناسند. من هم میخواهم مثل مادرم یک دختری هنرمند نام خود را گذارم. من در اینجا کسب‌های بافندگی دوزندگی را از خود میکنم. дар ин марказ нафароне ба кор ҷалб гаштанд, ки қаблан дар марказҳои касбомӯзӣ ҳунарҳои мардумиро аз худ намуда буданд ва имрӯз метавонанд озодона фаъолият намуда ҳамзамон ба дигарон омӯзонанд. мо имрӯз як тамоми ҳунармандонро ҷалб намудем, ки имрӯз дар марказ ҳунарҳои таоми миллӣ дар омади наврӯз як ихтисосе ки 20 нафар ба тариқи ройгон ба касбомӯзӣ ҷалб фаро гирифта шуд. дар ин касбҳо мо маҳсулотҳои қаннодӣ, маҳсулотҳое ки таоми миллӣ то наврӯза мо худамон таомҳои миллӣ бо тариқи ройгон ташкил намудем, касбомӯзон ташкил кардем, тамоми ҳунармандо ҷалб карда шудааст. таъсиси ҷойҳои нави корӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, касбомӯзӣ ва фаъолияти марказҳои таълимии калонсолон аз зумраи дастуру супоришҳои сарвари давлат мебошад, ки ба масъулини соҳа вогузор гаштааст. дар робита ба ин ҷиҳати зиёд намудани курсҳои омӯзишӣ барои калонсолон, ҷалби бештари аҳолии бекасб, бахусус бонувону ҷавонон ба касбомӯзӣ дар шаҳри Турсунзода чораҳои мушаххас андешида мешавад. гузориши Хуршед Алимов Фирӯз Мирзоев аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоотии Навид.